Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки мошинҳои молодёжни, мошинҳои советски, мошинҳои боркаш ва мусофиркаш, мошинҳои сечкаҳои объёмни ва алишӣ. Хоб дӯстон, видео наворро то охираш тамошо кунед, ба видео навори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона пешкаштон мекунем. Агар шумо мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, дар номерои имо ва WhatsApp рӯй кунед. Мо дар видеои оянда мошинотона, қатъи хонаҳотон реклама мемонем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонию 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеои навори моро дар WhatsApp имотон падлиса кунед. хеле кори хуб мешид. бошад наворро савр мекунем, то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бо хабар шавен. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Хоб, якум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз ки Mercedes-Benz C класса ки объёмни соли бароиш 1996 сола ки судишвориш бензини хӯлай мошин умуман газдаги неста, яъне ки тоқа бензин кади гаштагиай. Хоб, объёматош 2 литрай коробкаш автоматай мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Хоб, люк дорад, старт-стоп дорад, электропакет, 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат, дискаҳои рамашка, задаги пуштаги нав, состоянияш беҳтарини баъд дӯстони азиз ки мошин срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар новияи рӯдаки фурӯхта мешавад бо нархи 48 000 сомонӣ ки боз арзон мешавад ва муомилаи хубам дорад. мошин беҳади бад состоянияш зурае ки қариб дасти як одам нагаштаги аст. бардорон рақамҳои расмияшон аст, WhatsApp доранд, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред, муомилаи хубам мекунанд. агар шумо мамхали мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед реклама кардан ё ки ягон замин, хона, квартира, дар номераи имо WhatsApp рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. хоб, дуюм мошини фурӯшӣ ҳастай бардорон ки Opel Astra F ҳастай ки дар кузофи караван, ки караван ҳастай. хоб, соли бароишаш 1993 солае ки судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литрай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 та балони миёна, 4 та дискаҳои худаш ҳастад дӯстони азиз, яъне ки мошина хай состоянияш соза мега ки ҳуҷҷатам дорад. хоб, дигар маълумоти пурра аз худашон мегирем. бадун айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Вахдат фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомонӣ ки боз камтар дигам арзон мекунем. гуфтага хай состоянияш средняй. рақамошон ҳастай ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб, сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай бардорон аз як дига Mercedes-Benz C класса ки яъне ки сечка як дига соли бароишаш 1996 сола ки судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. гази евро 4 дорад, коробкаш автомата, объём мотораш 1.8 литрай. хоб, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 та балони нав, 4 та диска. мошина мотораш 100% гуфтага свети радной сервиси, хай дигар маълумот аз худашон. хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 43 000 сомон ки бо савдо мешавад. рақамошон ҳаста дӯстони азиз, кадомтон агар харидор бошед дигар маълумотша аз худашон мегирен. хоб, лайкотона мудем бардорин азиз ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. дар видеои оянда мемонем. видеои навора полни худ падлиса кунед дар имотон. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб, чорум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз мошини мусофиркаша ки Honda Starexай соли бароишаш 2000 сола ки судишвориш дизеля, объём мотораш 2 литрай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега. 4 та балони нав, 4 та диска, ҳуҷҷатош то моҳи августа мега. фақат камбудиш мега ки дар авто мега мошини шудага камтара краскаш хестага ки як краска мекунен, дига ҳама ҷош 100%, яъне ки агар хоҳем мекунен, агар дар дуни шаҳр мошин ҳай кунен, краска кунен хубтара, агар дар қишлоқ бошад ҳеҷ намекунен, ҳай када мегарден. хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ ки боз савдо мешавад. мошин ай учёт бировардага мега соҳибшон срочно мега сум дар кора, фақат одамони харидори аниқ занг зада мега хоҳиш кардага ҳастанд. марҳамат. рақамошон ҳаста дар поини видео бо ҳарфҳои зард. метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. панҷум мошини фурӯшӣ. хоб, панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай бардорон Mercedes-Benz C класса ки сечка полни худ молодёжни кардаги ҳастай ки соли бароишаш 1995 сола ки судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.8 литрай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони нав, ҳуҷҷатош қай танировкаш то моҳи
феврали 2022 гуфтаг, яъне ки хеле дига ҳуҷҷат дорад. Мошин светаш ҳамин хеле олучагӣ аст, яъне ки вишнови аста. Дига ҳамаҷош 100% дӯстони азиз маълумоти пурраша бо телефон мефаҳмонем гуфтаг. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. хоб рақамошон дар поини видео ҳастад ки агар харидор бошед дига маълумоти пуррашро занг зада аз худашон гиред. марҳамат. шашм мошини фурӯшӣ. хоб шашм мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз. метазда Opel Vectra аста ки соли бароишуш 1990 соле ки сӯзишвориш бензини холия абиомоторош 1.8 литр гуфтага соҳибшон коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ аста. 4 балои миёна, 4 диска, хадавой, люк дорад, люкуш, яъне ки ҳамхел шишагӣ аста дӯстони азиз. хоб салоншам соза дӯстони азиз. хай дига маълумоти пурра аз худашон свети радной. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Норак фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. муомилаи хуб мекунем гуфтага дар назди капот. хоб рақамошон дар поини видео аста дӯстони азиз. кадомтон агар харидори аниқ бошед метавонед ки муроҷиат карда маълумоти беҳтаринша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшӣ аста. бардорон Opel Astra F ки дар кузуфи караван аста. соли бароишуш 1998 сола мега соҳибшон. сӯзишвориш бензини газ дорад, кор мекунад. абиомоторш 6 литри простой аста. коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб ҳуҷҷатош мега 6 моҳи дига мондагӣ аста. 4 балони миёна, 4 дискаи худаш. мошин 100% мега бе ягон камбудия мегирен. ҳай мекунӣ свети радной серебристи. хоб айни ҳол қарор дорад дар Душанбе дар пойтахт дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо савдо мекунем гуфтага дар назди капот. марҳамат дӯстони азиз ки ҳамхали караван пристадан арзонак, яъне ки састияни беҳтарин. нархшам арзон аст. 98 сол 25000 метавонед ки арзон карда бо харенша рақамошон ҳаст. метавонед дига маълумотша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ дӯстони азиз ҳаста. гурзавои газел аста ки яъне ки мошини мусофиркаш, газели мусофиркаш. хоб соли бароишаш 2002 солае ки моторош 24 аста. коробкаш механикае. хоб мошин дар ҳолати хуби техника мега ҳуҷҷатош то моҳи феврали 2022 ҳаста дӯстони азиз ки ҳамаҷош 100% мега балонош 80% аста. ягон камбуда фақат мегирен ҳай мекунен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ ки бо савдо мешавад. вариантҳои алиши аста. бо мошини майдакати алиш мекунем гуфтага ки болои пул ёки ба нархи ҳамин бошад алиш мекунем. рақамошон дар поини видео аста. кадоме ки амхале мошини гурзаво яъне ки мошини мусофиркаш пурсида буданд метавонед ки дига маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшӣ аста дӯстони азиз. як дига Opel Astra F ки дар кузуфи караван соли бароишаш 1997 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиомоторош 1.6 литр. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб 4 балои нав дорад. 4 калпакои худаш свети раднои сафед хадавой аста. мошина састияниш соза мега дига маълумоти пурра бо телефон. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ ки бо савдо мешавад гуфтага дар назди капот. беҳуда занг назанем гуфтага кадоми харидора аз наздик бияд мошина бинад бо савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз ки ҳамин мошино пурсида буданд. рақамошон дар поини видео ҳастае ки метавонед дига маълумоти пурраша аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотон ҳамони дареғ надорем ва чӣ мошине ки дар кора дар комментари нависед мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ дӯстони азиз як дига аста. Mercedes Benz C классае ки абиёмӣ кардагӣ ҳастанд. соли бароишаш 1997 солае ки сӯзишвориш бензини холия абиомоторош 1.8 литр, яъне ки мотори абиёмӣ кардагӣ аста. хоб коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100% салон тоза дӯстони азиз. аккумулятори нав, магнитофон, самбуфер, пионер, калонкои нав мега часпондагӣ аст ки мошина мега айвагон гирифта будем. уже мошин як сол зиёд шид ки дасти як одам ки айвагон гирифтагӣ мега. хоб 4 балони нав дорад. 4 диска свети радной серебристи. нашуд ҳуҷҷат ягон маълумот неста аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 44000 сомонӣ ки бо савдо мешавад гуфтага дар назди капот.
марҳамат, мошин беҳтарин дӯстони азиз, нархшам арзон аст. Кадомтон агар харидорен, рақамошон аст, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. Марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. خب 11 ماشین فروشی هست دوستان 2021 هست که چه خیلی شما می‌خواستین پول خود مالادیوز نکردگی است. سال پارهش 2004 ساله که سودیشورش بنزین خالی ماشین گاز ندارد، ابیو موتورش 1.7 لیتر коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нашуд танировка ягон маълумот нест, ҳуҷҷатош 1 сола кардагӣ мега, системаш беҳтарин аст. Хоб системаи музика, самбуфер пайваст кардагӣ аст, 4 та балои нав, 4 та дискаи хаташ, аккумулятори нав, центразамок, электропакет, ҳамаш 100% мошин пӯшидагӣ надорад. Хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомон ки бо савдо мешавад. Гуфтага рақамошон ҳастай бадони азиз, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. Марҳамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. хоб 12 мошини фурӯшӣ ҳастай бардорон Daewoo Nexia аст ки свети сафед шай. خب سالی باریشش باشد 1995 ساله که سوزشورش بنزین گاز دارد کار میکنه، ابیو موتورش 1.6 لیتر коробкаш механикаи ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین هم آنجاش 100% میگه، یعنی که موتور коробкамаш 100%، 4 تا بالای میانه، خب خداوای دارد، یعنی که دیسک های خودش سالم تازه، حجتاش تا آخری همین سال میگه. سراش نسوم در کل میگه، با همین خاطر میفروشیم. این حال قرار دارد در شهر وحدت فروخته میشد با نرخ 9500 сомонӣ ки бо камтар дигам арзон мекунем. гуфтага номерош транзит. марҳамат дӯстони азиз, мошин беҳади бад арзонае ки агар харидор бошед дигар маълумоти пурраша аз худашон мегирен. шумо агар ҳам хали мошини фурӯш дошта бошед ки хона, замин, квартира ягон чи барои реклама, метавонед ки дар номеро имо ба ҳисоб рӯй кунем. мо дар видеои оянда ин намихе реклама мемонем. хоб ин буд 12 мошини фурӯш шумо дӯстони азиз. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.